салом дӯстони азизи ман, иншолло хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Ҳамаи шумо дар раҳмат, ки наворои маро ждат карден, дар ватсап нависонден, мара суроғ карден. Ҳаматона дӯст медорам. Ман ена бо ба ютуб баргаштам. Наворои хуби мара тамошо кунем. Духтарои хушрӯи ман, дар инҷа салат тайёр мекунем. Чихеле ки подписчикои ман медонанд, мо салат хӯрак нестем. Салата дӯст намедорем. Қай инем хали салата не ки мехӯрем дӯст медорем. Тоқам хали салата. Аввал бисёр тайёр мекардам. Чанд қай ки тайёр накардам духтаро. Салати мода, гӯшти мирғ, ҷӯшондем гӯшта, тухм, картошка, сир, чормағз, кукурузник горошек. Инҷада майонез духтаро. Шумо бихоҳед савзӣ бидозен, не ки ман нағз намебинам, намедозам. Аввал медохтам, имрӯз хостам ки надозам савзӣ духтаро. Ҳозир як ҷоя тайёр мекунем. тамошобинои меҳрубони ма дар инҷа шумода косметолога, салончира апаҷон ма шумода тавсия метиҳем ки чӣ мекуна, ламинировани qosh мекуна, лава перманӣ мекуна, қоша перманӣ мекуна духтаро, миҷа мечаспона, нохун мекуна духтаро. Хулас ки ҳамаи чиз мекуна, qosh мечинад. Кадомида ки дар кораи Апашкада Московский област, город Истра қарор дорад. Марҳамат кунем, бирен қошакотона бикаша, краска куна, ҳамаи чиза мекуна духтаро. Беҳад инсони хубай Апашка, беҳтарин занай. номерошон дар болои экран мемонам. Бидроем бинависоненш. Касе канали ман мерава, шумода скидка мекунанд ба нархи дастрас. ҳамаи кори шуморо буд мекунанд духтаро. Ва боз силкаи инстаграмшона дар комментария закрепид мекунам. Ҳама каса медроем, Апашкара дастгирӣ мекунем, подписатсия мекунем ва айноми канали ман салом мерасонем. Беҳад хурсанд мешам. ҳаматона дӯст медорам, подписчикои меҳрубонам. Бидроен Апашкара дастгирӣ кунем, номероша сохранӣ кунем, ки баъдан ай ман напурсем ки салончира номероша навис. Ҳама каса бидроен, номероро сохранӣ кунен ва бирен хитона хушрӯ кунен. духтаро ҷадам чизакои салат мареза кардестам. Хостам қад шумо камтарак суҳбат кунам духтаро. Чӣ хел ки нишон додагим ҳамаша ба ҳамун тарз реза кунем. Ман мехоҳам инҷа қад шумо камтарак суҳбат кунам. подписчикои меҳрубони ман, ҳамаи шуморо марам ёд кардам. ҳаматона дӯст медорам. бозам раҳмат ки мара мепурсен, суроғ мекунен. беҳтарин инсонем подписчикои ман. беҳад инсонои хубанд, меҳрубонанд ва иҷада барои одамои баъде ки мара сиёмкакунира нишон метан, видеокунира ёд бигӣ мегӯянд ку ман барои ҳамво гуфтаниям ки илтимос хоҳиш мекунам, мара видеокунира ёд натаен. Ман як солае ки видео сиёмка мекунам. ман худо ба шукр фақат видеоҳои хуб кардагиам. пухтупаз, тамоми намуди пухтупаз дар канали ман бидагиай. И ҳозирам кӯшиш мекунам ки дар ҳар як вақти холигӣ ман пухтупаз кунам. хай ҳозир кам шудагиай пухтупаз, не ки всё-таки ҳастай. мада ёд натиҳен. Каналам маҳқулай, тамошо ку хоҳари азиз, апаи азиз, маҳқул нестай, ҳичи гап надорам. миллион намуд каналай, бидро дигар чира тамошо ку. шарт нестай ки забони мормонандат қатъи заҳр табиёй бичаконӣ. чӣ дар кораям хали дар ҳамин дунёи дурӯза як одама хафа мекунӣ, медрои ида ниш мезанӣ, медрои и одама гап мезанӣ. дар кор нестай. ман шуморо аҳамиятам наметиҳам, не ки хостам ки ҳамин гапама шумода бугум ки хоҳиш мекунам мада видео сиёмкакунира, влог сиёмкакунира мада ёд натиҳен. ман бо мегӯям ки ҳама намуди пухтупаз ай дасти ман ман пухтагим, кардагим, нишон додагим. подписчикои ман дидагиянд. ҳамашон медонанд ки худо ба шукр духтари беҳунарам нестам духтаро. ман ҳазорон бор шукрона мекунам ки ман дар и 23 солагим худованд мада и қадар ҳунар додагиай, мада зиёдтиай ба и синни солам ҳамин ҳунарое ки дорам. худман таъриф намекунам. и гапора барои ҳамон одамои хетеро гуфтестам. хоҳиш мекунам забонотона хуб кунен. прежде чем як чӣ навистан аввал фикр кунен. менависа ки видеокунира ёд бигӣ ба видео ку охи ман видео кардан наметонам. чӣ ба медрои менависонӣ ки видео кардан наметонӣ? хай надро тамошо наку тамом. дар ин дунёи дурӯза апаву хоҳарои меҳрубон,
чӣ қа метонен хуб бикунен, барое ки ҳеҷ ка намедона ки саҳар ай хоб мехеза либосиша ки ай танаш мебурора. Мақсад гапи ма ки зиндаем мурдаем ҳеҷ ка намедона. Бароям қадар дил наранҷонен, одамои хуб шавен, меҳрубон шавен, то ки шуморам дар ҳаёт ягончӣ бишен. бахилӣ накунен, дӯст бидорен ҳамара, эҳтиром кунен ҳамара. Аввалдараҷа худтона эҳтиром кунен. вақте ки одам худша эҳтиром кард, ҳеҷ кара гапи бад намега, ҳамара эҳтиром мекуна. азизони дили ман, ҳамат бахшиш мепурсам агар нороҳат карда бошам. иҷа салата ки ма омода шид, ананасви салат духтаро. ма пеш бисёр тайёр мекардам. ҳозир боша чӣ шидам? Бекор хуҷаак шидам. ҳар ҷо мерам, бо намекунам тайёр. Ба мо худмонам салатхӯр нестем. Не ки ҳамин салат беҳад бамаззае духтаро. Амира яки мекунам. Аввал часта тез мекардам. ҳозир боша яки духтаро. ҳам зеби дастархонай, ҳам бамаззаҳай, хушрӯай. Шумоам тайёр кунен, ҳамроҳи фарзандотон нӯши ҷон кунен. Беҳтаринои ман. ҳаматонро дӯст медорам. Бозам шумо дар раҳмат, ки шумо ҳастен дар бари ман. духтарои хушрӯи ман, имрӯз хали як ширинияк тайёр мекунем. тортакай, ширинияка хали тайёр мекунем духтаро. Инам хали пичинаки хмонда гандумияйку хали обичнияк пичин 4 дона, чанд таишки брава духтаро. маска щедрая лето, молоко, какао. И маскара нимташа медозем. Я тай майдаҳак бигем да, и калонай нимташа медозем духтаро. ҳозир як ҷоя тайёр мекунем. мебинем ки ширинияки мо чӣ хел мея. бениҳоят болаззатай духтаро. Ма аввал бисёр тайёр мекардам. ҳозир чӣ хеле ки шумо аҳамият додаен меген, ма бехушак шидагиам, хали хуши ягон кор кардан надорам. як ҷоя тайёр мекунем духтаро. ҳамаш барои шумо. лайкотон амонен. тамошои хуб. иҷа духтаро, маскара дар температураи хона мемонем. қати молоко мезанем. хали осонакай типа тортай. ира ма синфи 7-8 будам тайёр мекардам. беҳад бамазза буд. урӯз яки форидакумам хали пичинак харидам, торт тайёр кардам. шумоам ҳатман тайёр кунед. тортакай як пичинакай ширинияка ки беҳад болаззатай духтаро. каси тайёр кардагиай мошоллоҳ, каси тайёр кардагӣ нест. ҳатман попробовать кунед, шумода маъқул мешавад духтаро. ина духтаро ҳозира шуда 2 та шаҳуӣ кардам. ҳозир ҳамиша кунем, агар крем бирасонам бо пичин ҳуй мекунем. Духтарко, пусума майда имрӯзи пушкомо меброрам. ҷаданам хали кремш мекунему. ҳамашам хе боло ба боло хушрӯак мечинем духтаро. ма у гапора барои чӣ гуфтам беҳтаринои ма ки яхел одам фикр намекунада. ина мо хонаи навмон омадагием. кухни мо соз нестай оли. бо як борам хали гуфтам, як кас навистай ки кухни соз нестай, мембири видео сиёмка накунӣ. охи кухним соз нестай. Ман нав блогер нашдам. Ман як солае ки видео мекунам. баъд ҳамин видео куним чӣ кунам? Бас кунам барое ки кухнима соз нестай. ма кӯшиш мекунам ба подписчикома видео мекунам, мепартом. иншолло ки ҳамаи пастиву баландӣ мара подписчиком бибинан ки ма чӣ хел будам, чӣ хел ҳастам ва оянда чӣ хел мешавам. барое ки як аъзои оила шидагиани подписчико. фақат ма баландиҳои зиндагима нишон наметам ки ма гарени зиндагӣ мекунам. хеле не, янами чӣ хеле ки будам аввал, ҳозир на чӣ хел ҳастам, оянда чӣ хел мешавам. ҳамаша нишон метам ки то подписчикои ма бидонанд ки ма киюм чиюм. барои ҳамин қадар хай баъзан одам бефикрай, фикр накарда гап мезана. не ки мехоҳам ки худованд ақлшон бута, як фаҳмишон хуб шава. ана михе духтаро. иҷада ма тортакам тайёр шид. инам хали бо улоша какао кардам духтаро. дидем чӣ хел хушрӯак шид. як шав истод, беҳад мулоимаки хушрӯ шид. шуморам ҳатман тайёр кунем беҳтаринои ман. фикротона дар комментария бинависонен духтаро. лайк бепулай лайкотона бимонен. бениҳоят хурсанд мешам. иҷада боша духтаро. мурғаам хеле калонак майда кардам. ба худмао ба ёсамиҷона абед тайёр кардам.
то есть завтрака, обед ҳардаш якшид, барое ки мо дер хестем. Анам хеле майда кардам духтаро, намакш мекунем, кмара мефора ки чизиш бидозам. Красный перец, чёрный перец бидозам, но Ёсамин ки намехӯра, бароям қадар бе ягон приправа, бе ягон чиз тезак тайёрш мекунем. Дар рӯған медозем, мепазем обична. Анам хеле беҳтаринои ма. Видеоро тамошо кунем. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешава ва дастгирӣ мекунем. Беҳтаринои ма чӣ қадар дастгирӣ кунем, ҳамон қадар ма видеои хуб мекунам барои шуморо ва боз мотиватсия мегирам барои видео кардан. Касе ки нав обуна шудагӣ мара намешиноса, хушрӯ мега дар боратон гап занем. Дар борам дар канал бисёр гап задагим ва ҳозирам мегӯям ки шумо дар канали Мадина Таҷичка қарор дорен. 23 солаем, шавҳардор, соҳиби як духтарча. Духтарои хушрӯи ма, иҷа обеди мо қатъи духтарҷон тайёр шид. Обед мекунем, обеду завтрак, барое ки чӣ хеле ки гуфтам мо дер хестем духтаро. Нам хел бо лаззатаки бе рӯғанаки хушрӯ меояд. Шуморам ҳатман тайёр кунен. Духтаро тортак. Нигоҳ кунед духтаро, чӣ хеле мулоимак шудай. Бе ниҳоят мулоимаки хушрӯ шудагиай торт. Бо лаззатакай. Шуморам ҳатман тайёр кунен. ҳамроҳи оилаи худо нӯши ҷон кунем. Шавҳарам дар коре, мо қатъи Ёсаминҷон обед мекунем. иҷода бошад тамошобино, мо ба Қайсингилма телефонхарӣ рафтем. Як телефонакш гирифтем. Ассалом бабушкома, духтарко хусуи мама, имрӯз накаси мамамо дадаму худам телефон галастем ба амама. Духтарои хушрӯи ма, мо ай телефонхарӣ омадем. Чӣ хеле ки гуфтам, ин телефонака ба Қайсингилма гирифтем. Ба шавҳарма апаша гирифтем. Шавҳари ма як апа дорад духтаро. Ҳар сол ҳамхари телефонакшро мекунем. Ҳасинҷа ҳуиш кадаги можемо. Хай ҳуй кунам, шумода нишон бутам гуфтам. Духтаром телефонак мада бе ниҳоят маъқул шид. Стилиш ранги айфонай. 15000 будай, скидка шудай, 10000 шудай. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯчай. Ранги айфонай. Калони хушрӯ. Духтара боинай дада. Тижосай насаранг. Иҷа хай. Чиза кошай. Чихолко. Роиш иҷа чихол доштай на. Силиконови чихол. Баъд зарядникаш. Хай худо насибаш куна. Инам хали духтаро. Хостам шумода нишон бутам. Баъд савол метен ки апа чӣ хеле телефон дорен, чӣ хеле телефон қатъи навор мекунен. Духтаро мо iPhone 14 Pro Max дорам. Ба ам хали сиёмка мекунам. Не, иям хушрӯака нигоҳ кунед, ранги айфоне. Яки телефоне. Яки телефоне? Ҳа. Инам хали духтаро. Духтарко хусуман подписаться кунен. Колокольчик бутаки каналу намимоя тамоза кунен. Хай. Духтарои хушрӯи ма олӣ мепурсен ки телефонаи кадом магазин гирифтен. Телефонаи магазин DNC гирифтем. Беҳад скидкаи калон рафтестай. Каси дар телефон дар корай DNC харидорӣ кунен. Скидкаош аҷоиб бутай. Чӣ да Элдорадо да қимат буда ками, да DNC арзон. 10000 шудай скидка шудай гирифтем. Хайнам хали духтаро. Шумо метавонед ки бирен харидорӣ кунед вақтона ба наздикотона. Асон духтарко хусума. Ма катон танус наведем на бо омадам кати мама катон танус гап мезаним накам. Та ида мама ма кор карда сабудак ма телевизор тамошо кардам. Бо ина катон бо хастам, ига гусем банам мигирем бо катон гап. Ма ина дан гештим на бо омадем. Мола бона бо кадем на духтаро та ида бо самайна бо катон гап залестам. Ха кот бо мама бучи дестак ма катон гап залестне да вақта. Вақт доле мидам. Ма талао ма кадам. Ина есть
کچتون با گرد میزنیم. خیلی یگان گپ زن یگان چی اینترسنی خودی فیدمتون چی گپ میزن چی گپ نمیزنم. دخترو مثلا یاد کردم تانکا دان گیستم کچتون گپ نزدم نبا کچتون گپ زدم یا روزی ما بودم نبا امروز روزی ماما نفهمیدم که روزی ما یا روزی ماما یا روزی دادم امروز دخترا با ماسون خودم ماما رفرشن نشین کمک کردم این است مولا خوش کفو میگن ایشو میکن یعنی گیم فوقت با فوقش فوقت با فوقش دخترا خیلی گپ باشه خیلی دختر کوکس مالا کلا مالی باب جسک نکی کنارو نمیمونه تماسو کنگر کوچ کپکتن که کنارو نمیمونه ایاتون نبروین خیلی دخترا دوستانی عزیزم اینجا نو را با آخر میرسونم خداوند همه حق نگهبان باشه همه حق صاحب فرزند شوین همه وقت بخت باشین خدا نگهبان تا ویدیوهای آینده بهترین